салому алайкум раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Бародаро ва хоҳарои азиз, инҷа як хоҳаре суол кардааст ва хуб дархост кардааст ки як насиҳате дошта бошед дар бораи ӯ касое ки ба келини хонашон зулм мекунанд. ин як воқеияти бисёр ҳақиқати талхе ҳастай ки қабул карданаш хеле мушкил ҳастай. дар тоҷикистони мо ине ки мардуми мусалмони тоҷик умуман ҳамин келинҳои хунаро бисёр зулм мекунанд. яъне ки келин дар мардуми мо мусалмонои тоҷик мазлум ҳастай. ира мақсад ҳама мо шумо медонем, зан яъне ки келин дар хона ба мисли каниз ҳастай. ҳолон ки худованд барои занҳо иқадар ҳуқуқҳое иқроршидагиҳои ҳуқуқҳое таъин кардаги ҳастад ки дар дигар динҳо ин хеле ҳуқуқ барои зан дода шудагӣ нестай. яъне ки худованд зана иззатша баланд бардоштагӣ ҳастай. инҷа ин хоҳар мегӯяд ки ман ҳамроҳи ҳамсарам зиндагии хуб дорам, 6 фарзанд дорам, вале мо дар ғарибӣ зиндагӣ мекунем мега, вале ҳамроҳи мо ҳеварам қайсингалам зиндагӣ мекунам. хулоса мегӯяд ки ҳамаи ҳеварам ба ман бадрафторӣ мекунанд, даштномҳои қабеҳ мекунанд, ҳатто дар даҳанат гуфта даштном мекунанд, наъузубиллоҳ, бо ман рафтори бад мекунанд мега. ба ин инсонҳо гуфтанӣ ҳастам, фақат ҳамин як ҳадиси ҷаноби расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васалам мегӯям ки паёмбари худо саллаллоҳу алайҳи васалам мефармоянд: аз дуои мазлум битарсе ки байни ӯ ва байни худованд пардаи нест. ривояти Бухорӣ. пас вақте ки бар як зан, бар як модар, бар як касе ки ӯ худое дорад ки аз ту интиқом мегирад, чӣ гуна ту зулма раво мебинӣ? ва паёмбари худо саллаллоҳу алайҳи васалам мефармояд ки аҳибба линнаси ма туҳиббу линафсика. як чизеро ки барои худут дӯст медорӣ, ӯ чиза барои дигаро ҳам дӯст бидор. як чизеро ки барои худут писанд намекунӣ, барои худут ӯро раво намедонӣ, барои дигаро ҳам ӯ чиза раво надон. пас нигаҳ кунед ки паёмбари худо саллаллоҳу алайҳи васалам шуморо чӣ мегӯяд? оё ин суханҳои ҷаноби расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васалам барои шумо арзише дорад? оё ҳамин зулм ва даштному ҳақорат ё ҳар бадрафторие ки нисбати келини хонатон мекунед, оё ҳамин рафтори бада бо хоҳари худтон, бо духтари худтон раво медонед? на, ҳаргиз ин кора ба духтари худтон, ба хоҳари худтон раво намедонед. ва як ҳадисе ҳастай ки маънан саҳеҳ ҳастай, яъне маънош саҳеҳ ҳастай. мефармоянд: кама тадину тудану. чӣ таври муомила кардӣ, ҳамон муомиларо мебинӣ. шумо фаромӯш накунед ки ин бадрафторие ки нисбати келини хонатон мекунед, ҳамин бадрафтория духтартонам мекунанд, ҳамин бадрафториро хоҳартонам мекунанд. аз Аллоҳ битарсед. як ҳадис барои шумо кофӣ ҳастай ки ҳамин паёмбари худо саллаллоҳу алайҳи васалам мефармояд: аз дуои бади мазлум битарсе ки байни ӯ ва байни худованд ҳиҷобе нестай. пас чӣ гуна шумо ҷуръат мекунед як касеро зулм мекунед ки худованд аз ҷониби ӯ суфориш мекунад, худованд аз ҷониби ӯ тарафдорӣ мекунад, гап мезанад ки масалан шумо зулм накунед, ки зулм торикиҳои дар рӯзи қиёмат, торикиҳои рӯзи қиёмат ҳастай ва зулм оқибаташ бисёр хатарнок ҳастай ва дуои бади мазлума худованд ба замин намемонад. пас дига фикр мекунам ки инсонҳое ки зарраи дар қалбшон имон дошта бошанд, як ҳадисе ки мисол мо баён кардем аз ҷаноби расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васалам, барои онҳо кофӣ ҳастай. агар мехоҳӣ ки бо духтари шумо рафтори хуб шавад дар хонаи шавҳараш, агар мехоҳӣ ки бо хоҳари шумо рафтори хуб шавад, ҳаргиз ба келини хонатон, ҳаргиз ба дигаро зулму ситама раво набин. вассаламу алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ.